салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ма, беҳад миннатдорам ки даста гулдухтарон, занони хоначин ба ширкати атомӣ пайваст шуда истодаем. Командаи мо зиёдаи 8000 одам дора аллакай. Мо қати спонсоромон ҳайрон мешем ки чӣ қадар муддати кӯтоҳ мо 8000 одама ба кор таъмин кардем ва 8000 одам ай маҳсулоти атомӣ харидорӣ кардистай. Ин рекордное число шуд ай ширкатҳои ки дар Тоҷикистон ҳастанд, яъне дар муддати кӯтоҳ беҳад одами бисёр пайваст шуд. Шумо низ дӯстони азиз метавонед касоне ки айни ҳол занҳои хонашин бекор ҳастен, метавонед дар хона шишта ҳамроҳи мо кор кунем. Марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экранай бинависе. Беҳтарин ширкатаи атомӣ маҳсулоти оли сифат дора, дастрас бо нархҳои беҳад арзон, маҳсулоте ки воқеан эффект дора ва ойликҳои баланд танҳо дар атомӣ барои шумо. Рақамҳои мо дар рӯи экрана. Оиди кор бинависен, оиди харидории маҳсулотам бинависен. Ойлики калон расходи кам имина фақат дар ширкати атомӣ ва имина ширкати атомӣ ҳамихе маркетинг плани соддаи осон дора ки дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ, 2 каса регистратсия мекунӣ, тамом. айни замон дигар ширкатҳо мисол ҳар хел афсонаҳо мебофанд ки ин хел нест, ин хел ҷода пул кор карда намеша, валекин чекҳои спонсорора мемонум бинен ки чӣ хел одамо пул кор кардистиян. ина духтарҳо занои тоҷик аллакай ойликошона гирифтаистиян. Ойликошона нами қадарай. Ана спонсори ман Дилшад ойликш дар як моҳ нигоҳ кунед 500 000 ташкил метавад. Албатта барои 1 сол дар кор буд ки кора пеш бара ва шумо низ метавонед дар 1 сол анамқа кор кунед ойлики нағз даброин. тамошобинон мо омадем гостиница Сирена Виставка. ҳеҷ кан омадаге соати 10 мо омадагем. Барои чӣ? Барои ки мо ай саҳар корумон қад баромада будем. Айҳо усунай ходи Виставка ба фикрам. Инам иҷодай чумунамон нилу. Не онаму залта. Тамом шидаги нест. На Виставка Тоҷикистона чизош. Интересно, не чуйник да чӣ мегирифта бошон дӯстони азиз, хе фигураш ёлский ай. Аҷиб. Ина тамошобино ин картинои одамо. Фармош биёд амҷа ёлский сурат гирем та нағз бибинам ами одамо. Хе мешин да кресло ёлский сурат. Кани гов, да куҷо ту гов дидисти? Ту айҷо гирифти вай гова. Ами фаромарз ёфт суратора иҷа да гова, велика, вата гитара, лесниса. Кашеку наметоне. Вахи ҳамку кашида метона очаи ман иҷа гирифт. Пастилай ку трушак. Недо ёсти реклама мекард. Ёш. Анор. Чудо точки дае. Уже точку ёд гирифтестиян. Кошелёкора бине. Второ 70 сомон. Ҷои бот. Эраби кадишкора. Зур. Мебар да самолет хо мерай. Интересно, они, да, они со временем деформируются, как любые. Зур. Зур. Больших. Это я вижу маленькие. Нет, сильно большие. Инҷа постельни билёи. Энаи постельни билёи дастархон тае. Чакани. Барои инаи шамолтеки фармонбиби. Шуф ҳанила. Шамолтеки фармонбиби айко. Современный шамолтек невой тариф шуски. Шамолтеки фармонбиби. Моя тахарм боядо. Барои зани фармарза фармон додан. Ам хели. Что интересно. Зур.
بگو Una thousand no, Нельзя? Дудуак. Интересно, чем Discount, no problem, no discount. Рошанда Здесь овоз шехшра дудуаки гуфтагим. Инҷа хай чизакои интересненький сохтем. Ужас подроя. Где шида амраму? Почему манижа кате? Эйджа бирун ша. Округуш брема. Ай. Я сад панджоси майкоҳо духтаро. Анор. тамошобини иҷа чӣ хебе омада бошани барои зеба. Барои ки вай қолини мешитани нестай сурати рудаке кияйт аз ами партуфтиянуш. Не мардак. Не ки зур кадяна. Баланди. И просто амхай барои хушругия. Бачаам ё бурмадяна ва кадянам. Ҳала синца дура. Короче инай. Эстинца чӣ хебдай. Бравай занака биё. Браёса. Квай муро бекова бра. ҷада қолиной ҳамаи чи. Дӯстои азиз омадем инҷа тамошо кардем. Беҳад чизои хушрӯ валекин беҳад фармарзусу экрани ман қимат усу. Беҳад қимат. Не ки барои туристо дигарои чиз қимат нестай. Не ки арзишмандай барои ки ҳамаш ручная работая. Просто дар назари мо қимат метованд ила. Агар не ручная работа қиматая фабрика ура бироварда боша ки арзон боша. Хай зур выставкаи нағз маъқул шуда. Серпул боши мехария чизошо. Ана ҳозир якум мебуроем аз Серена мерем қатъи Нилуфар. куҷо мерем? Далши. Дӯстои азиз тамошо кунем мумкин китобхона рем китобхони мо беҳад одамои бекорем. Как будто дӯстони азиз бисёриҳо мегӯянд ки ами чойи харобшавӣ чӣ фарқ дора аз доруҳое ки барои харобшавианд. Духтарако чойи харобшавӣ дар асоси ҳама растаниҳои шифобахш анами чизо қатъи тайёр шудагия и чоя аваё бошанд доруанд. Дар бораи ваё мо ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Лекин чой ами чоя аз саҳар то обед мехӯре и равғанӣ ва ширинира блокировка мекунад. Шумо уже худтон дигар намехоҳед ширинӣ хӯрдан равғанӣ хӯрдан. Ана беҳад духтаро отзыви нағз додистиянд. Дар Душанбе дорем в наличии яъне ки ҳаст дар магазин ҳамия дар назар дорум. Ана дар магазинмон ҳастай нархаш 270 сомония. Зубная пастаи атомӣ дӯстони азиз барои милкҳои дандона бақувват кардан бӯи бада равонданай аллакай зиёд нафарро харидестиянд. Ана шӯҳрати худша дар байни ами мардуми тоҷик пайдо кардестай ҳамин зубная пастаи атомӣ. Нархшам дастрасай анами як пачкашда 4 дона дора ҳамагӣ 60 сомонӣ места дӯсто. Заказ қабул кардестем насиб ҳафтаи оянда боромон мебиёянд. Кадоме мехоҳед пешопеш заказ кунед.